Салом алейкум. Мегузарем аз фанни математика ба дарси 6 ва дар дарси 6 мо мебинем ки чунин ифода дода шудааст ба мо ва бояд мо ҷавоби ин ифодаро ёбем. Хуб, мо мебинем ки ба мо қавс дода шудааст чунин қавс ва дар қавс бошад агар амали тарҳ дода шудааст ва якум мо бояд рӯи қавсро иҷро кунем ва дуюмин бошад агар зарбро иҷро кунем. Ва агар якумин мо амали тарҳро иҷро кунем, дар ин ҷо ҳаст 3 бутуну 3 тақсими 4 минуси 1 бутуну 2 тақсими 3 баробар мешавад, яъне ки мо касрҳои омехтаро ба касри нодуруст мегардонем, 3 зарби 4 мекунем ва баъдан инро ҷамъи 3 мекунем. 3 зарби 4 мешавад 12, 12 ҷамъи 3 ин мешавад 15. Яъне ки дар сурат 15-ро менависем, дар махраҷ 4-ро. Минус 1 зарби 3 3 мешавад ва 3 ҷамъи 2 ин мешавад 5, 5 тақсими 3. Ва дар ин ҷо бошад агар мо ба махраҷи умумӣ меоварем, дар ин ҷо сетагӣ мерасад. Барои махраҷи умумӣ овардан дар ин ҷо бошад агар чортагӣ, чунки 3 кара 4 12 ва 4 кара 3 низ 12 мебошад. 3 кара 15 ин мешавад 45, 45 тақсими 12 мешавад минуси дар ин ҷо низ 12 мешавад, чунки 4 кара 3 12 аст ва 4 кара 5 20 мешавад дар сурат. Ва 45 минуси 20 ин тақсими 12 ва ин мешавад 25 тақсими 12. хуб, мо амали тарҳро ёфтем чанд мешавад ва дуюм бошад агар мо амали зарбро иҷро мекунем, яъне ки 25 тақсими 12 зарби 7 бутуну 1 тақсими 5 баробар 25 тақсими 12, яъне ки мо махраҷи омехтаро ба махраҷи нодуруст бармегардонем. 7 кара 5 35 мешавад, 35 ҷамъи 1 ин мешавад 36 тақсими 5. ва мебинем ки 25 ба 5 дар ин ҷо яктагӣ, дар ин ҷо панҷтагӣ мерасад ва 12 36 бошад агар дар ин ҷо сетагӣ ва дар ин ҷо бошад агар яктагӣ, яъне ки ба мо мемонад 5 зарби 3 ва ин мешавад 15. ва ҷавоби 15-ро чӣ кор мекунем? Дар машқи 37 интихоб мекунем. хуб, мегузарем ба машқи дигар. Дар машқи 38 бошад агар мо дорем амали ҷамъ дар қавс ва дуюм амали зарб. Якум мо амали ҷамъро дар қавс иҷро мекунем. 2 бутуну 1 тақсими 2 ҷамъи 1 бутуну 3 тақсими 4 баробар 2 кара 2 4, 4 ҷамъи 1 ин мешавад 5, 5 тақсими 2 ҷамъи 1 кара 4 4, 4 ҷамъи 3 мешавад 7, 7 тақсими 4. ба махраҷи умумӣ меоварем, дар ин ҷо 4 медиҳем, дар ин ҷо бошад агар 2 медиҳем. 4 кара 5 20 тақсими 8 ҷамъи 2 кара 7 14 тақсими 8 баробар 1 махраҷро менависем ва суратҳоро ҷамъ мекунем. 20 ҷамъи 14 мешавад ва ин баробар мешавад 34 тақсими 8. ва анакун дуюм амали зарбро иҷро мекунем. 34 тақсими 8 зарби 3 бутуну 1 тақсими 17. 3-ро ба 17 зарб кардан лозим аст ба мо. Дар ин ҷо мешавад 34 тақсими 8 зарби. хуб, агар мо 3-ро ба 17 зарб кунем, агар 30 мешавад ва 7 кара 3 21 мешавад. 30 ҷамъи 21 мешавад 51, 51 ҷамъи 1 ин мешавад 52 хуб тақсими 17. мо медонем ки агар 34-ро ба 17 тақсим кунем, дар ин ҷо яктагӣ, дар ин ҷо дутагӣ мерасад ва 2 зарби 52 мешавад. Дар ин ҷо 2 тақсими 8 аввал менависем зарби 52 ва дар ин ҷо низ метавонем 2-ро ба 8 ихтисор кунем. Дар ин ҷо чортагӣ мерасад, дар ин ҷо бошад яктагӣ, 1 тақсими 4 мешавад зарби 52. ва акнун мо бояд 52-ро ба 4 чӣ кор кунем? Тақсим кунем. Агар мо 52-ро ба 4 тақсим кардем, дар ин ҷо яктагӣ мерасад. 4 минуси 5 минуси 4 ин мешавад 1 ва 2 мемонад. 4 кара 3 мешавад 12 ва дар ин ҷо мешавад 0. хуб, дар ин ҷо мешавад ҷавоб 13, яъне ки 52 тақсими 4 мешавад 13 ва дар ин ҷо ҷавоби D-ро интихоб мекунем дар машқи 38. мегузарем ба машқи 39.
дар ин ҷо низ якум амали тарҳро иҷро мекунем. Дуюм бошад амали зарбро. 2 тақсими 7 минуси 1 бутуну 3 тақсими 14 баробар. хуб, ба касри нодуруст мегардонем. 2 кара 7 14, 14 ҷамъи 2 мешавад 16 тақсими 7 минуси 1 кара 14 14, 14 ҷамъи 3 мешавад 17 тақсими 14. дар ин ҷо дутагӣ медиҳем, дар ин ҷо бошад якара яктагӣ медиҳем. ин мешавад дар махраҷи умумӣ 14. 2 зарби 16 мешавад 32 минуси 17 ва 14. хуб, ин махраҷро менависем. Махраҷи умумиро 32 минуси 17 мешавад баробар. агар 32 минуси 17 кунем, агар 2 мемонад 3 ва 10 дигар, ин мешавад 15 тақсими 14. хуб, мо амали тарҳро ёфтем ва дуюм анакун мо бояд амали зарбро иҷро кунем. 15 тақсими 14 зарби 2 бутуну 4 тақсими 5 баробар 15 тақсими 14 мешавад зарби 2 кара 5 10, 10 ҷамъи 4 14 тақсими 5. хуб, 15-ро ба 5 тақсим кунем, дар ин ҷо сетагӣ мерасад ва дар ин ҷо боштагар яктагӣ. 14 ба 14 яктагӣ мерасад. хуб, 3 зарби 1 мешавад 3 ва ҷавоби мо бошад агар 3 мебошад дар ҷавоби А. хуб, мегузарем ба машқи чил. дар ин ҷо зарбҳо дода шудааст. Якум, мо ин ду зарбро иҷро мекунем, ҳам инро ва ҳам инро. баъд дуюм бошад агар ҷамъро иҷро мекунем. хуб, яъне ки ин штрих аст, штрих, яъне ки ҳам метавонем инашро иҷро кунем ва ҳам метавонем вайашро иҷро кунем. Фарқ надорад. ва якум мо бояд зарбҳоро иҷро кунем, баъд сониyan онҳоро ҷамъ кунем, ҳосили онҳоро. Якум хуб мешавад 2 бутуну 1 тақсими 2 зарби 4 тақсими 2. ин мешавад баробар ба касри нодуруст мегардонем. ин мешавад 5 тақсими 2, чунки 2 кара 2 4, 4 ҷамъи 1 5 ва тақсими 2 мешавад зарби 4 тақсими 2. хуб, анакун мо метавонем ки 4 ва 2-ро ба 5 зарб кунем. мешавад 5 кара 2 10, 1 дарёд, 4 кара 5 20 бо 1 мешавад 21. хуб, мо як рақам баъд аз вергул дорем. мо бояд дар ин ҷо як рақамро баъд аз вергул чикор кунем, гузорем. ва ин дар ҷавоб мешавад 21. 21 мешавад тақсими 2. 21 тақсими 2-ро чунин мегузорем мо ва анакунун мегузарем ба ин зарб. 2 бутуни 1 тақсими 2 зарби 5 тақсими 8 баробар. хуб, ин низ мешавад 5 тақсими 2 зарби 5 тақсими 8. хуб, мо метавонем ки бо ҳамроҳи шумо чикор кунем. 5-ро низ 5-8-ро низ ба 5 зарб кунем. агар зарб кунем чанд мешавад? дар ин ҷо зарб 8 кара 5 40 мешавад, 4 дарёд, 5 кара 5 25, қайти 4 мешавад 29. ва медонем ки баъд аз вергул як рақам аст. дар ин ҷо низ як рақамро мегузорем. 29 тақсими 2 мешавад. 29 тақсими 2 мешавад ва анакун мо бояд ин ҳосили гирифтаамонро чикор кунем, бо ҳамдигар ҷамъ кунем. хуб, ҳозир мо онҳоро чикор мекунем? Ҷамъ мекунем. хуб, 21 ин сеюм амал, дуюм амал. 21 тақсими 2 ҷамъ мешавад ба 29 тақсими 2. мо мебинем ки махраҷҳо умумӣ ҳастанд. як пурро менависем ва дар ин ҷо метавонем гузошта 21 ҷамъи 29 ин баробар мешавад 1 ҷамъи 9 мешавад 10, 2 2 4 қати яки дарёд, ин мешавад 5, яъне ки мешавад 50 тақсими 2 ва ин мешавад баробар мешавад ба 25. хуб, мебинем чунин ҷавоб ҳаст ба мо. ҷавоби Б-ро чикор мекунем? интихоб мекунем дар машқи чил. ва метавонем ки ҳамин мисолро камтарак бо роҳи дигар ҳал кунем. ҳозир мо ман роҳи дигарро ба шумо нишон медиҳам. роҳи дигаре низ дорад ин мисол. хуб, бинед ки дар ин ҷо 2 бутуну 1 тақсими 2 ва дар ин ҷо низ 2 бутуну 1 тақсими 2 ҳаст. онҳоро метавонем чикор кунем? аз қавс берун барорем, яъне ки зарб
зарбшавандаҳои умумӣ мебошанд, онҳоро мо аз қавс берун мекунем ва ин мешавад 2 бутуни 1 тақсими 2. Дар қавс мемонад 4. 4 + 2 ҷамъи 5 + 8. Чунин нависта метавонем, чунки инҳо ҳардуяшон зарбшавандаҳои умумӣ мебошанд. Ва ин баробар мешавад. Анакун мо бояд якум туни қавсро иҷро кунем. 2 бутуни 1 тақсими 2 дар туни қавс 4 + 2 ҷамъи 5 + 8 ин мешавад. Дар инҷо мешавад 6 ва 6 ҷамъи 4 мешавад 10 зарби 10. Мо инро ба касри нодуруст мегардонем ин касрро ва ин мешавад 5 тақсими 2. хуб мешавад 5 тақсими 2 зарби 10. 10-ро ба 2 тақсим кунем, дар инҷо дутугӣ, дар инҷо яктугӣ мерасад. Мебахшед, дар инҷо 5 тугӣ ва дар инҷо яктугӣ мерасад. 5 × 5 мешавад 25, яъне ки 5-ро 5 зарб кунем мешавад 25. Бо ҳамин ҷавобро чӣ кор кардем? Ҳосил кардем. Бо чунин тарз ин мисолро низ метавонем кор кунем. Хуб, дар инҷо низ 3 бутуну 3 тақсими 2 ин мебошад зарбшавандаи умумӣ ва онро мо аз каср метавонем берун барорем. Биёед бо ин тарз ҳал кунем ва 15 мешавад 15 + 4 минуси 3 бутуну 14 баробар. Хуб, 3 бутуну 3 тақсими 2-ро агар гардонем ба махраҷи нодуруст мешавад 3 × 3 9 ҷамъи 2 мешавад 11. 11 тақсими 3 туни қавс мешавад 15 + 4 минуси 3 + 4 мешавад 12 зарби 12 мешавад. 12-ро ба 3 тақсим кардем, дар инҷо мерасад 4 тугӣ, дар инҷо мерасад 1 тугӣ. 11 зарби 4 ин мешавад 44. хуб, ин ҷавобро мо гирифтем, низ мешавад ҷавоби би дар машқи 41 мо. хуб, мегузарем ба дигар машқ 42 ва дар инҷо низ мо мебинем ки онҳо зарбшавандаҳои умумӣ ҳастанд. Метавонем аз қавс барорем 5 бутуну 1 тақсими 4 дар қавс мемонад 6 + 4 ҷамъи 9 + 6. хуб, баробар ин касрро биёед якбора ба касри нодуруст мегардонем. 5 × 4 20, 20 ҷамъи 1 мешавад 21 тақсими 4 ва дар ин қавс бошад агар 6 + 4 ҷамъи 9 + 6 ин мешавад 16. ин мешавад зарби 16. 16-ро ба 4 тақсим кунем, дар инҷо мерасад 1 тугӣ, дар инҷо мерасад 4 тугӣ ва 21 зарби 4 ин мешавад 4 × 1 4, 4 × 2 8, 84 ва ҷавоби D-ро интихоб мекунем. Дар машқи 42 мегузарем ба машқи 43, яъне ки онҳо дараҷаҳо ҳастанд. Инҳо дараҷаҳо, яъне ки мо ба дараҷаҳо расидем. Масалан мегирем агар А дар дараҷаи 2 бошад, агар ин яъне ки мо ана ҳамин А-ро асос, ин асос аст, ин дараҷа аст. Ин дараҷа аз ёд кунед инро, ин дараҷа мешавад ва ин бошад агар асос. Дараҷа чане ки бошад, мо бояд асосро ҳамон қадар бо худ зарб кунем, яъне ки 2 бор А-ро зарб мекунем. Агар дараҷа масалан 5 бошад, мо бояд А-ро чӣ кор кунем? 5 бор бо худ зарб кунем. Бо чунин тарз ин мисолҳо ҳал мешаванд. Ва дар ин ҷо 8 дар дараҷаи 2 аст, мо бояд 8-ро чӣ кор кунем? 2 бор бо худ зарб кунем. Ин мешавад 64. ва 3 дар дараҷаи 3 ҳаст, мо бояд 3-ро 3 бор бо худ зарб кунем. 3 × 3 9 мешавад ва бо зарби 3 ин мешавад 27. 27. хуб, 64 мешавад дар ин ҷо минуси 27 ва дар ин ҷо 4 дар дараҷаи 3 ҳаст, яъне ки 4-ро 3 маротиба бо худ зарб мекунем. ин мешавад 16 ва ин зарби 4 мемонад. 16 зарби 4 ин мешавад 64. хуб, 64 мешавад ва тақсими низ чанд аст? Тақсими 64 аст. 64 минуси 27. хуб, мо чунин қавсҳоро ҳосил кардем ва ин қавсҳоро анакун мо бояд чӣ кор кунем? Тарк карда бо худ тақсим кунем. 64 минуси 27 ва 64 минуси 27. Мебинед ки ҳам дар ин ҷо, ҳам дар ин ҷо як хела ададҳо метавонанд ки ҳосил шаванд. Ва агар мо минус кунем, агар 14 мешавад минуси 7 мешавад 7,
ва дар инҷо мемонад 5. 5 тарҳи 2 мешавад 3. яъне ки 37 тақсими 37 мешавад ва ин баробари чанд мешавад? 1 мешавад. хуб 3 мемонад ва 7 мемонад ва 37. бале 1 мешавад ва ҷавоби б-ро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. яъне ки инҳо чӣ мебошанд? Дараҷаҳо мебошанд. дараҷаҳоро бо чунин тарз мо ҳал карда метавонем. ин буд машқи 43. мегузарем ба машқи 44. яъне ки бинед ки боз дар ин ҷо низ дараҷаҳо ҳаст. яъне ки дараҷаро кушоем агар ҳамин 4-ро 3 маротиба зарб мекунем бо худ ва 5-ро бошад 2 маротиба, чунки дар ин ҷо 2 ҳаст, дар 4 бошад агар дараҷааш 3 ҳаст. ва зарб мекунем 6-ро 2 бор зарб мекунем минуси 30 мекунем, чунки дараҷаи 6 2 аст, мебахшед, баробар дар ин ҷо мешавад 4 кара 4 16, 16 зарби 4 мешавад 64. 64 ҷамъи 5 кара 5 25 мешавад ва дар ин ҷо зарб 6 кара 6 36 мешавад минуси 30 баробар. хуб 64 плюс 25 ин мешавад 9. 4 ҷамъи 5 9, 6 ҷамъи 2 мешавад 8. хуб 89 шуд. ба мо ва зарб мекунем ба 36 минуси 30 ин мешавад 6. яъне ки 89 зарби 6. хуб 89-ро ба 6 зарб кардем 9 кара 6 мешавад 54. 5 дарёд 8 кара 6 48 мешавад. бо 5 дигарӣ мешавад 53. яъне ки мешавад 534. 534 мешавад ва ҷавоби д-ро интихоб мекунем. хуб мегузарем ба машқи 45. ва дар ин ҷо бошад агар 5-ро бо худ 3 маротиба зарб мекунем, 3-ро низ бо худ 3 маротиба зарб мекунем. дар ин ҷо тақсим аст. 6-ро 2 маротиба зарб мекунем минуси 22 баробар 5-ро зарб кардем 25 зарби 5 мешавад ин 125 мешавад. 125 тарҳи 3 кара 3 9, 9 кара 3 27 мешавад тақсими 6 кара 6 36 минуси 22 баробар. хуб 125 минуси 27 ин мешавад 97. хуб тақсими чанд? 36 минуси 22 ин мешавад 86 мешавад 14. яъне ки тақсими 14. 97-ро ба 14 чӣ кор кардан лозим аст? Тақсим кардан лозим аст. биед тақсим мекунем. 97 тақсими 14 агар чанд мешавад? чандтои диҳем мерасад? 7 хуб дар ин ҷо ҳафтогӣ, вале мо 10-ро мумкин хато кардем. 10 мо 10-ро хато кардем. дар ин ҷо мешавад 8 ва бояд мо 98-ро чӣ кор кунем? Ба 14 тақсим кунем. яъне ки агар мо 7 гитем 7 кара 4 28 мешавад. 2 дарёд 7 кара 1 7 қатъи мешавад 2 дарёд 98 0 мешавад ва ҷавоб бошад агар ба мо 7 мешавад. хуб ҷавоби б-ро мо чӣ кор мекунем дар машқи 40